Фасли баҳор бо тамоми шукӯҳу шаҳоматаш дар диёри мо ҳукмфармост. Дар ин фасл рӯзеро ба хотири модар бахшидаанд. Бале, ба хотири модар. Модаре ки офтоб аз нури ӯ сарчашма мегирад. Модаре ки субҳ бо навозишҳои он рӯз оғоз гардида, шомгаҳон бо аллаҳҳои ӯ ба анҷом мерасад. Модар сароғоз ва саранҷоми ҳама аст. Дар ин фасли зебо барои модар агар табиат заминро зинда гардонад, модар ба инсон ҷон мебахшад. Бинандаҳои гиромӣ, салом. Барномае дорем атрофи эҷоду эъҷози модар. Дар ин барнома моро ҳамроҳ бошед. Ин модари ман аст. Модари меҳрубон, ҷасур, ғамхор ва дилсӯзи ман аст. Ӯро доимо вақте ки ба деҳа меравам, ана дар ҳамин лаҳза дар меёбам. Серкор, заҳматкаш ва беқарор. Ёд дорам, замони тифлӣ падарам заминҳои калони хоҷагиро сарварӣ мекард. Дар он замонҳо мардум дар заминҳои калон кор намекарданд. Он қадар мароқ ҳам надоштанд. Модари ман худаш танҳо дар заминҳо обчакорӣ мекард. Лаҳзаҳое буданд, ки дар замони донишҷӯӣ соатҳои 2 ё 3 тобистон аз донишгоҳ бармегаштам. Зери офтоби сӯзон худаш танҳо дар миёни пахтазор кор мекард. Фақат замин буду осмон, офтоби сӯзону модарҷони ман. Дилам барояш сахт месӯхт, вале ӯ ба ин парво намекард. Ё меҳнатро дӯст медошт, ки ҳеҷ гоҳ аз зиндагӣ шиква намекард. Акнун сарфаҳм меравам, ки на аз рӯи хоҳиш буд, балки барои фарзандонаш меҳнат мекард. Модари ман серфарзанд ки буд, мехост мо дар деҳа аз ҳама фарқ кунем, ҳам ба сару либос, ҳам ба дониш ва ҳам бо ақл. Доимо таъкид мекард, ки нағз хонем, бо нангу номус бошем. Дар зери офтоби сӯзон кор кардан осон нест, мегуфт. Акнун сарфаҳм меравам, ки дили модарам намешуд, ки мо фарзандон мисли ӯ дар зери офтоби сӯзон дар оянда азоб кашем. Вақти дарав ё ҷамъоварии маҳсулот моро ҳамроҳ мебурд. Хурд ки будем, меҳнат карданро дӯст намедоштем ё аз гармии офтоб бетоқат мешудем. Бо дидани заминҳои беохири гандумзор, воҳ, ин қадар бисёр аст, мо кай инро даравида тамом мекунем, гуфта норозигӣ баён мекардем. Вале модарам моро дилбардорӣ карда мегуфт: бачам, чашм номард аст, саротона хам карда кор кунед, мебинед, ки дар 1-2 рӯз тамом мешавад. Ҳамин хел ҳам мешуд ва зуд худаш ба кор сар мекард ва аз ҳама пеш мегузашт. Оҳ, модари диловари ман! Шабе набуд, ки барои мо қисса ё афсонаи хубе нагӯяд. Дар бофтани афсона маҳорати хеле баланд дошт. Афсонаҳое, ки аз модарам шунидаам, дар ягон китоб во нахӯрдаам. Ӯ аз ҳаёти ҳама ҳамдиҳагон қиссаҳои аҷоиб мекард. Гоҳ моро механдонд, гоҳ мегирёнд ва таъкид мекард, ки мисли қаҳрамонҳои қиссаҳояш аз ягон сахтии зиндагӣ натарсем. Модари қиссадону далеру шуҷои ман, акнун умрат ба ҷое расидааст ва мо фарзандони ту низ баркамол гаштем. Вале ман дар зиндагӣ ҳеҷ касеро мисли шумо ҷасуру нотарс, матин ирода, заҳматкаш ва устуворро Дида наметавонам. Ин қудрати туро мо надорем, модарҷон. Қиблагоҳам, модари меҳрубонам, дори ягонаам. Идат муборак ва офтоби умрат доимо рахшанда бошад. Ҳар як одам бояд фарзанд бошад, хонаводаша, ҳамаша ба меҳнат фарзанд тарбия кунад. Тарбия кунад, ки фарзанди ӯ ободкор бошад, меҳнатдӯст бошад. Ҳамин як гӯшаи ватани мара, як гӯшаи диёри, як гӯшаи деҳаи мара обод кунад. Ин барои мо бас аст. Мекунем хайна, таъриф бо фарзанди муаллим мегиранд, ин корро давом мекунанд. Рисолати ҳар як инсон дар зиндагӣ як гӯшаи диёра обод кардана, ватанша обод кардана, як дарахта шинондан ё фарзанди хуб тарбия кардана. Мо модарон касе ки набошад, бояд барои ватанаш, барои диёрш мекунад. Дастҳоят бӯи гандум мекунад, дар лабонат гул табассум мекунад. Лаҳзаи модар набошӣ дар барам, қалби ман худро дигаргун мекунад. Бо дуоят шаб ба поён мерасад, орзуи дил ба ҳар ҷо мерасад. Гарчи дунёи ту аз дунё ҷудост, меҳри ту бар кулли дунё мерасад. Ман бимирам бар дили ғамноки ту, бар сафои ҷонамози поки ту. Офтоби рӯзгорам модарам, нур меборад зи ту афлоки ту. Як байти устод Рустам хондам, мазмунаш ҳамин буд, ки мо як рӯз ҷашни модар мегирем ва ин рӯз мераваду модарон мемонанд. Пас хуб аст, ки тамоми сол, тамоми он то ҳастем ҷашни модар дошта бошем. Барои модар ҳамаи рӯзе, ки мо дар қайди ҳаёт ҳастем, ин ид мебошад. Ман фикр мекунам, ки чаро як рӯз, чаро як фасли зебои сол ва 8 март. Ин ба он хотир аст, ки мо бояд фаромӯш накунем, ки ҳамин рӯзи 8 март рӯзи иди модар аст. Ман ба ҳамин хотир фикр мекунам, барои як рӯз ин дар ин фасли зебо ба хотир овардани модар аст. Модари ман омӯзгор ҳастанд, дар ҳаёт ҳастанд. Имрӯз модари ман 86 сол доранд ва моҳи май моҳи мавлуди модари ман аст. Нақши модари ман албатта дар тарбияи ман ҳамчун пеш аз ҳама фарзанди хона, духтари хона бениҳоят ман худам бая муҳим арзёбӣ мекунам, чунки он насиҳатҳое, ки модар дар тарбияи як духтарчаи гӯем ҷавон дар оила буд, тарбия меёфт, ҳамчун модари оянда, ҳамчун зани як мард бениҳоят калон аст. Чунки ҳар як қадаме, ки ман дар ҳамин оила мемондам, модар ба ман дарси ибрат нишон медоданд, чунки муомилаи падару модар дар оила як нишонаи рушди ҳамон оила аст. Агар дар оила муҳит байни марду зан, байни падару модар хуб бошад, албатта дар он оила кӯдакҳои солим, ақлан солим, ҳам аз ҷиҳати равонӣ солим ва ҳам аз ҷиҳати рушди гӯем худи инсон хуб баҳодиҳӣ карда мешавад. Ман ҳам гуфтанӣ ҳастам, ки бисёр мутаассифам аз ин, чун бигзор бошад як рӯз, ҳамонам сабабе мешавад барои баъзеҳо, ки метавонанд дар ин рӯз ба хонумҳо, ба бонуони азизи хонаводааш, ба фарзандош, ба дигару дигар, ба модари азиз, ба бибӣ, ба ҷинси зан як эҳтироме ақаллан дар як рӯз кунад, дар як сол. Бигзор бошад. Агар набошад чӣ? Хубтараш ки бошад ҳамон 8 март, яъне ки рӯзе ки як Мо мардонро, яъне ки виҷдони моро ё моро маҷбур месозад, ки як назаре афканем ба модарону бонувони хонаводаи худ. Боиси ифтихор ва сарфарозист, ки имрӯз мо дар як замони соҳибистиқлолӣ умр ба сар мебарем, вале ҳастанд нафароне, ки бинобар сабаби корҳои зиёд будан модарро фаромӯш мекунанд. Ман фикр мекунам, ки ба ҳамин хотир имрӯз рӯзи модарро ҳамчун 8 март рӯзи модар эълон карда шудааст, ки ҳар вақт мо тавонем на ин ки як фақат рӯзи модар, ҳамарӯза модарро дӯст дорем, аз ҳоли он бохабар бошем, бештар хизмати онро ба ҷо биёрем. Зеро шоир мегӯяд: сад ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. Накат аз гул, нӯш аз ангубин, гармӣ аз офтоб, тароват аз борон, шукӯҳ аз осмон, борандагӣ аз абр, равшанӣ аз субҳ, зебоӣ аз баҳорро қатра қатра ҷамъ оварду зан, яъне модарро офарид, то ҷаҳонро хӯраму инсониятро хушбахт созад. Зиндагӣ саҳнаест, ки душвортарин нақш ба дӯши модар аст. Маҳз ин нақши бузург дар ҳаёти фарзанд метавонад гомҳои аввалину охирин бошад. Шоирону нависандагон, ҳунармандон, пешвоён, подшоҳон маҳз бо дасти дуои модар гом бардоштанд ва муваффақ шуданд. Дасти дуои модар сарсабзии замин ва осмонҳост. Модари ман исмашон Зарифмоҳ буд, як зани оддии деҳотӣ, аммо он қадар панд, он қадар масалан намунаи зиндагӣ барои ман аст, ки то имрӯз як сирест. Ман қариб як китоб шеър дар васфи модар навиштам, то ҳол он сири модарии модари худа кушода натавонистам. Ёддоштҳои зиёд дорам, лекин ҳозир ҳам гумон мекунам ба он ҳадде ки лозим аст модари худа кашф накардам, на дар зиндагӣ, на баъд аз сараш. Ман хушбахт аз онам, ки ҳарчанд мо дар хона 4 нафар фарзанди мард, лекин аз ин миён 3 нафари мо дар муҳоҷиратанд, ҳолиам дар муҳоҷиратанд ва ман нафаре ҳастам аз ҳамон 4 бародар, ки то охир дар бари модар будам. Ва ман ихтисос дода наметавонам, ки кадом ҳолат барои ман аҷиб буд. Ҳар лаҳзае ки дар бари модар будам барои ман азиз аст ва ҳамчун як муҷассама модари ман дар хотирам омад. Ман хушбахтам, ки то ҷое тавонистам, ки ҳамон то ҳадди андакам бошад вазифаи фарзандия нисбати модари худ адо кард. Модари ман бисёр шахсияти аҷиб буданд, бисёр латиф ва бисёр шӯхтабиат буданд, лутфи бисёр мекарданд. Як бор ман рафтам, гуфтам, ки модарҷон, ба фикрам, ки кори ман оқибат надорад. Дар телевизион кор мекардам. Гуфтанд: чӣ гап аст, бача? Гуфтам: ба фикрам манам меронанд. Чӣ бале, ҳай ҳай ҳай, аҷаб кори хуб мешавад дар писарам, ана акун ба ҳазур мешавӣ, маошта аз ман мегирию даруни замида камкам кор мекунӣ, равғанат кам мешавад. Як аҷиби дар ҳаёти ман аст, ки ман ай кӯдаким тағом Қазоқистон дар 6 солагӣ маро бурдам ва ман дар оилаи тағом ба воя расидам. Аҷабам ин, ки модари бечораи ман маро надида буд ба сири дар ҳавоми кӯдакиям. Чанд боро падарамам рафта буд, ки маро гардонда биёранд, аюнҷо надоданд. Як таърихи бисёр вай аст, пурдавому мушкил дар ин як муддати кӯтоҳ нақл карда намешавад, лекин дар китобҳо ҳастанд. Ҳикоя дорум ба номи як рӯз аз ҳаёти Кобулбибӣ. Модари ман Кобулбибӣ ном дошт. Бечораи модарам ман гузашта як 15 сол пеш, амно соз Нафаҳмиданд, ки ман дар кадом роҳ ҳастам ва дар адабиёту ва нависандаву шоир мешавам. Лекин ҳис мекардам, мефаҳмидам, мегуфтам ба ман, ки Саидҷон, аму урусӣ қатъиян бинавис, бисёр хушбӯ нақл мекунӣ. Ман дар ҳамун ҷо ҳам ҳарчанд 6 сола будам, ман инҷа рафта будам, хеле дар ёдам буда, ки ҳам даврои тифлӣ буда, ки медонистам, ки ман модар дорам ва падар дорам дар Тоҷикистон. Мо аз хурдсолӣ аз модар тарбияи меҳнат дӯстӣ, эҳтироми калонон, одоби суханварӣ, одоби эҳтироми калонсолон аз модар омӯхтем. Ва ҳамин сахтгириҳои модар буд, ки аз хурдсолӣ дар дил ҳаваси табиб шудан пайдо шуд. Ва он кас бисёр кӯшиш карданд, бисёр дар омӯзиши давраи мактабӣ барои ман бисёр ёрдам расонданд. Ва ҳамин буд, ки як лаҳзаи фаромӯшнашаванда ҳаст аз давраи мактабхона. Дар олимпиадаи ноҳиявӣ ман иштирок кардам, ҷои аввал насиби ман гаштан. Ҳангоми ман ба хона омадам, хурсандии модарам аз ҳамон вақт дар хотирам ҳаст, ки чӣ қадар онҳо хурсанд шуданд. Аз ҳамон лаҳза, синфи ну будам ман, бисёр дар хотирам монд. Ҳаёти модари ман бениҳоят вазнин гузаштааст. Ман намегӯям, ки вай кас ҳаёти сабук аз сар гузаронданд, чунки дар 48 солагишон падари мо аз дунё рафтанд. Модарам 48 сола буданд, лекин падар 50 сола буданд. Мо байни хона ҳафт фарзанд мондем. Яке аз апаҳои калони ман хонадор шуда буданду соҳиби як духтарча буданд. Дигар ҳама дар назди модар мондем. Ба ҳамаи ҳамин вазниниҳо нигоҳ накарда, модари ман як ақидаи мустаҳкам доштанд, иродаи мустаҳкам доштанд ва инчунин ҳамчун зан он кас бениҳоят дурандеш. Ягон бор ман надидам, ки ҳамин модари ман бо ҳамсоя ё бо худоҳо овозашонро баланд карда, ё маро ҳимоя карда бошанд, ё фарзанди дигарашона. Ба ҳамаш модари ман мегуфтанд, ки сабр аз ҳама меваи ширин аст, ки ба инсон Худо ато кардааст. Сабр метавонад то ба қуллаҳои баланд расонад. Барои ҳамин ба боз як хусусияти, хислати он кас ин дурандеш будан. Модар ҳамун нақшеро боз якум, ки ман ба дунё омадам ва манам хушбахт аз он ҳастам, ки ин модарро барои худ модар гирифтам. Ва дуюмаш, нақши асосии модаре, ки маро тавлид кард, фикр мекунам, ҳамоне аст, ки чун худ ҳунарманд буданд ва ман, яъне, ба роҳи ҳамоно рафтам, яъне ки ба роҳе, ки модараму падарам ҳунарманд ки ҳастам, ба ҳамон роҳ рафтам ва ин роҳ маро ба ин рӯзҳо оварда расон, ки мо имрӯз бо ҳам суҳбат карда истодаем. Ва фикр мекунам, агар дар куҷое як ғолибияте пайдо карда бошам, як маҳбубияте пайдо карда бошам, ҳамааш бо он генҳое, ки дар ман ҳаст, ҳаминҳо пуштибониам мекунанд. Яке тавлид кард, дигаре тарбият кард. Дар ҳақиқат, дар зиндагиномаи манам ҳамин хел буд ва ман инҳоро дар тарозу монда наметавонам, барое ки ман дар баробари ин худро хушбахт ҳис мекунам. Ин бемуҳобот аст, ин гапе аст, ки ҳақиқат дорад. Мутаассифона, ҳардуяшон қайди ҳаёт нестанд, лекин хайр, то он вақте буданд, мо, яъне, хушбахт будем. Қиматтарин неъмат, сарчашмаи муҳаббати беканор, ҳимматбаландтарин шахси башар ин зан модар аст. Зан модар он қадар бузург аст, ки бузургони ҷаҳон наздаш сари таъзим фуруд меоранд, зеро шоҳу адибон, олимону фозилон, хиратмандон ва ҳатто паямбарон низ мероси модаронанд. Чуноне мефармоянд: обрӯи аҳли дин аз хоки пои модар аст. Ҳарчи дорад ин ҷамоат аз дуои модар аст. Он чи дар васфи биҳишт фармуд Қуръони Карим, соҳиби Қуръон бигуфто зери пои модар аст. Хидмате ки бояд то он ҳадде ки мешуд на дар ҳаққи падар карда тавонистам, на дар ҳаққи модар, чунки чун бештар аз хона ки берун будам, дар шафқатшон набудам. Давраи таҳсил буд, давраи хидмат буд, баъд давраи корӣ буд. Яъне он миқдоре ки лозим буд дар каноршон набудам ва шояд ба таври шоиста хизмат карда натавонистам. Ҳамин ҳамеша дар дили ман ҳамин чиз боқӣ мондааст, ҳарчанд дуои модарро гирифта тавонистам. Дар вақти ҳаёт буданшон як бар ба ман муроҷиат карданд ки писарам, чанд сол шуд шеър менависӣ? Гуфтам ки қариб 30 сол мешавад. Дар 30 сол натавонистӣ дар ҳаққи ман ягон шеър гӯӣ. Шоир устод Лоиқай гуфт. Устод нагуфт, шоир Лоиқай як китоб навиштааст, гуфт дар ҳаққи модараш. Ман гуфтам очаҷон, инҷа як мушкил аст. Гап дар он аст ки ман метарсам ягон гапи нодуруст нагӯям, ягон гапи нанависам ки шумо биранҷед. Ҳа, гуфт, набошам, мунтазир шав, кай ман даргузаштам, баъд менависам. Баъд ҳамин таъсири сахт расон ва аввалин ғазали модарро навиштам ва дар вақти ҳаёт буданшон 1-2 сол аз он лаззат бурданд. Ҳамун бо байти азизи нозанини модари ҷон, саодат офарини модари ҷон, ба ҳамин ибтидо мешавад. Ва айнак мемондам, баргаштам, дар журнал чоп шуда буд. Бахтофарони ваҳдат як маҷалла аст дар ноҳияи мо, шаҳри мо, ва ина чоп карданд, оварда додам. Дигар пайваста қариб рӯз дар миён айнак мемондам, мехонданд ва хурсандӣ мекарданд. Қариб дар хоби яке аз хоҳаронам омадааст модар ва пурсидааст ки ин бачаи ман боз шоир шудааст. Аз ман гуфтааст ва мегӯяд ки бисёр изҳори хурсандиам кард. Маълум мешавад ки ҳатто арвоҳи модар ҳамеша бо фарзанд аст, аз ӯ огоҳ аст, аз амалаш, аз кораш ва ӯ ҳамроҳ аст. Албатта ман ифтихор мекунам ки чунин модари азизу меҳрубон доштам ки дар зиндагӣ ҳамеша дар пайи он некии кори мо буданд ва ҳамеша дастгири мо буданд. Аз ин ифтихори зиёд дорам. Вақте падар даргузашт, ман дарёфтам ки аз такягоҳ дармондам. Баъди модар ман танҳоии кулла эҳсос мекунам. То имрӯз касе маълум мешавад ҷои модарро касе пур карда наметавонад. Ман ҳарчанд ки миёни 1000 нафарам, бозам танҳоям. Гумон мекунам ки барои ҳамеша набудани модар барои ман таъсиргузор аст ва ҳамин танҳоя дар шеър мекашам ҳамеша бемодарӣ. Гого ҳамун симошо мегуфтам ба ёд биёрам, фақат ҳамин як зани сафед рӯи буз балаи сафедпӯш ҳамун хел ҳамуна дар ёдам монда буд. Баъд вақте ки баъди 10 сол гашта омадам, хай хел шуда, тамоми ноҳия ҷамъ шуда буданд, на қишлоқи мо фақат, ки инаи бача умраш дар Қазоқистон, Русистон дар онҷа гузаштааст, ина баргашта омадааст, ина модари хушбахташ о мебинаш, дар оғӯш мегирад. Чанд чӣ хеле буд ки ами баъди 10 солам ҳиссиёти фарзандӣ монда буд. Ами фаҳмедам ки одами азизтарин дар ин дунё анамин шахс, ҳамин одам мебошад. Ва як ҳафта нагузашта мо чунон мара мефорид доим дар пешаш бишинам, сарма дастмол мекард. Куҷо будӣ қабақ гуфта. Умуман хушбахтона чандин соли дигар то кампир шудани гузаштани модарам ин дунё чӣ қадаре тонистам хизмат кардам ва модарам иншоалло розӣ рафта. Ман фикр мекунам бисёр қарзҳо ҳаст. Модар айни ҳол Худ меҳнат мекунад, худ аз уҳдаи зиндагӣ мебарояд ва мо ҳар як рӯз ҳамроҳи модар суҳбат мекунем. Ҳар як тавсияе ки он кас ба мо медиҳад, мо иҷро мекунем. Баъзан вақтҳо мешавад, мо ҳамон рӯз телефонӣ суҳбат кардан наметавонем, аммо ман ҳис мекунам, модар интизор аст, ки ман як бор ҳамроҳи вай суҳбат кунам. Пас аз он ҳолате буд, ки то соати ними шаб, то 10-11 модар интизор будааст, ки ман занг занам. Баъдан падар паёмак равон кард, ки як бор телефон кунед, модар интизори телефони шумо аст. Ин лаҳза фаромӯш намешавад. Ман ҳаст ҳолатҳои мушкиле, ки дар ҷарроҳихона мебошем, хай дар беморхона аст, дар беморие ки ҳолатшон вазнин аст, дар ҳамино гирифтор шуда фаромӯш мекунем, ки мо бояд бо модар суҳбат кунем. Аммо фикрҳо ҳаст, ки мо эҳтироми модар, эҳтироми ҳар як зане, ки назди мо медарояд ба беморӣ, мо фикр мекунем, модар мегӯем, модарҷон мегӯем. Ин як лаҳзаи, як лаҳҷаи ширини забони модарӣ ҳаст, ки вақте бо зан бо ном муаллима, бо зан бо ном беморе, ки назди модар сухан мекунем, онҳо чеҳрашон дигар мешавад. Ҳамун беморие, ки дар дил доранд, вай сухан яке аз беҳтарин давост барои беморе, ки мо лаҳҷаи ширин бо он сухан мекунем. Назди модар, ба фикрам, чӣ қадаре ки ҳамчун фарзанди солим, ҳамчун фарзанд худро ҳис кунӣ, як умр қарздорӣ. Ба фикри ман, ҳеҷ вақт ягон фарзанд аз модараш қарзи худро адо карда наметавонад, чунки имрӯз мо худамон модар ҳастем. Ва ба мисол, манам соҳиби ду келин ҳастам, ба онҳо низ насиҳат мекунам, ки шумо аллакай модар ҳастен, бояд дар тарбияи фарзанди худ саҳмгузор бошем, чунки фарзанд бештар аз ҳама дар оила тарбия меёбад, баъдан мактабу баъдан ҷомеа. Лекин ҳамин оила аз ҳама як маҳзани асосиест, ки дар он ҷо фарзанд аз ҳама чиз хабардор шуданаш мумкин. Вай дар оила бояд бадро аз нек ҷудо карда тавонад. Вақте ки вай ҷомеа ба аллакай ҳамчун шахси, гӯем, як мактабхон ё донишҷӯ ворид мешавад, вай бояд донад, ки нек чизу бад чиз, сиёҳ чизу сафед чиз. Ин ҳамин ҳамаи ҳамин нақша дар оила падару модар мебозанд, волидайн мебозанд. Барои ҳамин ман бениҳоят дар назди падару модари худ то ҳол қарзи худро адо карда наметавонам. Дар шаҳри Кӯлоб вақте ки меомаданд, он вақту ман он қадар намедонистам, ки модари ман аст. Дар ҳақиқат ман кӯдак будам, чун ман модар мегуфтам, оне ки маро калон кард, ба воя расонид. Ва калонтар шуда баъдан вақте ки фаҳмидем, бисёр дардовардам буд барои ман, як зарбае буд. Ду вохӯрие, ки ман тамо ҳеҷ вақт аз хотирам намебарояд, ноҳияи Московский, он вақта ҳозир Ҳамадонӣ, он ҷо буд, дар хонаи бобои модариям. Ва дар он вохӯрӣ як аҷибе шуд. Вақте ки ман саҳар хестам, чун ман бо бобову бибиам рафтам дар мошини москвичи онҳо ба он ҷо ва бо онҳо будам шаб, яке мехезам, ҳеҷ кас нест ва сари маро сила карда истодааст ҳамон модаре, ки ҳамоне ки ман он қадар нағзаш намебинам, аз он мегурезам. Модарам охир сари маро сила карда истодааст, нигоҳ дорад бисёр ба меҳр. Ёдам аст ҳамон нигоҳ. Аз ҷой хестам, паридам, берун баромадам, дар ҳавлӣ бобову бибиам нишастаанд. Ва ин охирон дидор буд ва дидори охирон дар рӯзи маргашон ки буд. Баъд лекин он ҷо чашмашон пӯшида буд, ки боз бубинем. Зан ин саробони оила аст. Вақте ки фарзанд ба дунё меоварад, ташвиши он дар баробари корҳои зиндагӣ дучанд мешавад. Бештар ва бештар бо як меҳру муҳаббати хоса онро ба воя мерасонад, то ин дар оянда як соябони сари мо бошад, дар вақти пирӣ тавонад, ки дасти моро бигирад. Мо ки имрӯз дар оила фарзанди панҷумин ҳастем, модар Тавонист ҳамин 8 фарзанде ки доштанд ҳамаро хононданд то тавонанд дар пешрафти рушди давлат барои гулгулшукуфии давлат як каме ҳам бошад саҳмгузор бошанд ва инчунин тавонанд ки дар оянда зиндагии шоиста дошта бошанд. Имрӯз ман ифтихор мекунам ки чунин як модари меҳрубону ғамхор доштам, вале мутаассифона имрӯз дар бари ман нестанд модарам. Бисёр ҳолат ҳамон меҳрубониву суханҳое ки чун як шахсияти оқилу доно ба мо роҳнамоӣ мекарданд пеши назар мебиёд. Инсоният дар ҳақиқат бисёр бисёр ғам мехӯрад. Ман фикр мекунам ки оқил ҳамон шахсияте аст ки дар будани падару модар, яъне ки давлат аст, ба қадрш расанд. Вақте ки аз даст медиҳанд, баъдан дер мешавад. Инсон баъд аз раҳо гаштан аз оғӯши модар қимати ӯро дарк мекунад. Зеро мисли канори модар биҳиштосотар маконе вуҷуд надорад. Барҳақ шоир гуфтааст: тифливу домони модар хушбиҳиште будааст, чун ба пои худ равон гаштем, саргардон шудем. Омадам бори дигар сӯи мазорат модарам, ёфтам бо шохаи гул интизорат модарам. Дар мазорат ҳар гиёҳе бо дилам суҳбат кунад, дар мазорат ҳар гиёҳе бо дилам суҳбат кунад, бо диле дар ҳар ду олам дӯст дорад модарам. Дар канори хоки ту 100 сол агар хиргаҳ занам, дар канори хоки ту 100 сол агар хиргаҳ занам, дар дили ман нашканад ҳаргиз хуморат модарам. Кош мешуд лаҳзае аз хок берун мешудӣ, кош мешуд лаҳзае аз хок берун мешудӣ, бӯса медодам ба дасти гулнисорат модарам. Кош мешуд мезадам ҷавлон ба даврат аз дигар, побараҳна ҳамчу тифли найсаворат модарам. Кош мешуд сар ба зонуи ту мемондам зинав, кош мешуд сар ба зонуи ту мемондам зинав, сар намемондам ба зонуи мазорат модарам. Орзуи охирини бача донӣ ки чист, орзуи охирини бача донӣ ки чист, хок мехоҳам шудан андар канорат модарам. Хеле бад бахшиш мепурсидам. Аввал аз он ки айби ман набуд, ки ман дар дигар оила мисол калон шудам. Ин тақдир буд. Айби оноам набуд. Ҳар як фарзанд медонад ки дар оянда худашам волидайн мешавад. Барои ҳамин чӣ хеле пеш омадагӣ панд ки чӣ хеле муносибат кардӣ ба падару модарат, дар оянда фарзандои худатон ҳамин тарз муомила мекунанд ба худат. Барои ҳамин қарз, албатта ки қарз ягона дил ёфтан, падарам хизмат кардан, як кори кардан дар кор ки ифтихоршон бошед, на доғашон. Ҳар як шахсе ки дар кадом мақом кор мекунад, кор намекунад, модар дорад, бояд дар ин рӯз барои табрикот назди модар бошад. Ҳангоми мушкилӣ бошад, телефонӣ суҳбат, табрикот ба модар. Мо дар ҳар як мушкилӣ, дар ҳар як хурсандӣ ки гирифтор мешавем, о модар, о модар мегӯем. Ба фикри ман барои модарон ҷисми равонӣ, ҳамин на фақат дарди ҷисмонӣ, дарди равонӣ Бениҳоят сахттар аст. Барои чӣ? Барои он ки агар носолим шаванд, шумо табобат мекунед. Мана ман ҳамчун табиб вақте ки модар тариқи телефон мегӯянд, ман камтар нотоб ҳастам, ин тарафам дард кард ё он тарафам дард кард, тавсия метиҳам, ягон ҳам касбома даъват мекунам. Ман ки дур ҳастам аз модар, модар дар шаҳри Хуҷанд, ман дар инҷа. Занг мезанам, мебиёянд, хабардор мешаванд, дору дармон мекунанд, баъд модар сиҳат мешаванд. Барои модари ман фироқи дурии фарзанд ин аз ҳама як гӯем ҳолати барои он кас камтар аз ҷиҳати маънавиёт, равонӣ мушкилтар аст. Мегӯянд, ман беҳад шуморо ёд кардам. Бародарам дар Федератсияи Русия, яке аз хоҳарам дар Федератсияи Россия. Ман бо як хоҳарам дар инҷа, дигар хоҳаром дар шаҳри Хуҷанд ҳастанд, набираҳо ҳастанд, лекин барои модар ҳамон 7 фарзанд бошад, ҳар яке вай алоҳида ҷои худаша дорад ва ҳар яке вай алоҳида вай кас муносибат мекунад ва фироқи дурӣ мекашад. Мо инро ҳис мекунем. Барои ҳамин ҳар рӯз кас ҳамсӯҳбат мешавем, ҳар рӯз саҳар, ҳар рӯз бегоҳ бояд албатта ҳамсӯҳбат бошем, аз ҳоли он кас бохабар бошем. Ман дарди дилҳои бисёр дорам ва рӯзи модар аст, рӯзи ҳаштум, яъне рӯзи модарон аст. Ман ҳатман баъди ин навор ба он ҷо рафтанӣ ҳастам ва фикрҳо ва гапҳои зиёде дорем. Аввал як дарди дил мекунем, баъд моҳи муборак ҳам ҳаст ва баъдан як дуое мекунем. Баъди аз инҷо хестан ман ният дорам ки ба манзилашон равам. Лаҳзаҳои охироне буд ки модар бемор буданд. Баъд назди модар омадам, гуфтам модарҷон, шумо роҳ афтода нашавед, рӯзе мешавад ки шумо сиҳат саломат мешавед, боз механдед, ман бо шумо ифтихор дорам. Баъд ҳамин модар сарашонро ҷунбонданду чизе нагуфтанд. Баъд ман шоир нестам, лекин дар ҳамин лаҳза як чизе бисёр қалбамонро сӯзонд ва чизе навистам. Нигоҳи меҳрборатро ҳамеша ёд меорам шабони тор. Ту эй модар беҳишти ман, фақат додам туро озор. Туро ман дӯст медорам зи ҷон бештар дар ин дунё. Ягона шахс ҳастӣ ту бароям мунису ғамхор. Нахуфта ту шабон бедор нишастӣ, сари гавҳораам ай модари зор. Ба боғи худ ниҳоле парваридӣ, хаму дарди зиёдеро кашидӣ. Расонда он ниҳолро ту ба воя, ба умеде ки бошад бар ту соя. Аё модар мутаккои замонӣ, фаришта ҳастиву бо мо бимонӣ. Ягона неъмате ҳастӣ бароям, зи ҷон бештар туро ман дӯст дорам. Илоҳо умри ту пояндатар бод, илоҳо бахти ту рахшандатар бод. Бубин 100 сол умр эй модари ҷон, набинӣ ҳеҷ гоҳ ту дарду армон. Навиштааст шеър Ёқуб аз бароят, кунад таъзим ҳамеша пеши поят. Инсон метавонад вақте ки модар дорад, падар дорад, он давлате дар сар дорад. Ин давлат ба ҳар кас муяссар намешавад, зеро ба қадри ин неъмат, ба қадри ин давлат ҳама вақт расидан дар кор. Агар ман имрӯз модари ман зинда мешуданд, ман бештар он чизе ки онҳо мехостанд барои он муҳайё мекардам, пойҳои онҳоро мебусидам. Вале афсӯс, сад афсӯс. Ба қадрашон ҳозир бирасем. Ҳозир чӣ ки метавонед аз дастатон меоянд, ба модаротон албатта ки ба модаротон илоҷе кунед ки пурра хизмат кунед. Ба модар мегӯям ки бузургтарин инсоне ки ман дорам дар ин олам модарам аст. Албатта дар шахсияти модари худам ба ҳамаи модаронам пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳам. Мехоҳам ки модарам ҳама вақт тансиҳат бошанд, хушҳол бошанд ва пеш аз ҳама мехоҳам ки бояд донанд ки ҳар як фарзанде ки он кас ба воя расонда, имрӯз дар назди ҷомеа хизмати худашро адо кардааст ва дилашон ором бошад ки мо дар назди он кас ҳастем. Гарчанде дур бошем, лекин бо модар ҳастем. Бонувони азиз, модарони гиромӣ, бисёр дӯстатон медорем. Асос барои шумо саломатӣ, тинҷию амонӣ. Бигзор ватани мо ҳамин хел гулгул шукуфон бошад, баҳори нозанин бошад ва бигзор шумо модарони азиз аз фарзандонатон ифтихор мекунед. Дар кадом ҷабҳае ки набошад, варзиш аст, фарҳанг аст, дигару дигар. Ва вақте ки шумо ифтихор мекунед, ҷомеа пеш меравад. Ташаккур ки шумо ҳастед. Дӯстатон медорем. Ситоишу қудсият ва бузургии зан модар дар лафзу сухан намеғунҷад. Волотар аз сухану каломот аст. Аз фурсати муносиб истифода бурда дар рӯзи модар тамоми бонувон, модарони ғамхору меҳрубон ва хоҳарони азизро бо ин рӯзи муборак табрик мегӯям. Бигзор гулдони бахташон шукуфон, қалбашон ҷавон, дар иҳотаи дӯстон бошанд хандон. Албатта ҳама гулҳо мешукуфад ва боз хазон мегарданд, вале гули бахту саодати шумо, бонувон ва модарони азиз, ҳаргиз рӯи хазонро набинад. Зиҳи модар бо чунин қудрату матонат, эҳсону ҷасорат ва меҳри беканор ки бузургони олам ба хоки поят сажда меоваранд. Бонувон агарчанде ки дар вазифаҳои гуногун фаъолият намоянд ҳам, давомбахши насли башар, ободии хонадонанд. Муваффақтарин мардон дар домани модар дарси садоқат омӯхтаанд. Ҳар яке мои шуморо модар ба дунё ҳаст кардааст. То вақте ки ҷон доред, ғамхорӣ кунед, меҳрубон шавед. Касе ки беҳурматӣ мекунад, дуои неки падару модарро намегирад, умри бобаракат намебинад. Модар нисбат ба фарзанд доимо меҳрубон аст. Меҳрубоние ки аз модар мешунавӣ, ягон шахси дигар гуфта наметавонад. Ба тамоми вазминӣ нигоҳ накарда меҳрубон аст. Забони ширин дорад, дуои нек мекунад. Аввалин калимае ки кӯдак ёд мегирад чи аст? Модар. Ҳаёт ҳамин аст, зиндагӣ ҳамин аст. Сад дар равӣ, охирон нафаси вопасин дам модар гуфта мегузарад. Нагӯем ки модар надорем. Ҳамин модари тоҷик барои ҳамаи мои шумо модар аст.